Агар хато накунам ҳамин рӯз роҳи оҳан кушода шуд. Медицина хонда тамом кардагӣ дар гаварной аввал ваени билет медоданд. ҳозир чӣ хел шидагӣ? Салом алейкум ака, барои харобшавӣ дору дорен? Ман дору надорум. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. тамошобинони азиз, як хабари муҳима ба ҳамаи шумо мерасонем ва дар идомаи барнома ба саволҳое ки роӣ кардагиен ҷавоб мегардонем. То охири навор бо диққат тамошо кунед. ва ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метавонам ки дар комментария силкаи сарпарасти канали мо закрепит кардагиай, бидроен ҳамун силкада регистратсия кунед ва и аз тарафи шумо барои мо як дастгирӣ бениҳоят хуб мешавад. силка дар комментария закрепит кардагиай, медоем ҳама каса регистратсия мекунед. ахбороти мо оиди кушодашавии роҳи оҳан, яъне тӯли чандин вақтҳо ҳамихе гап мерафт ки роҳи оҳан кушода шава бояд ё ки рӯзҳои наздик оё кушода мешавад ё ки намешавад. саволҳои шуморо ҳам бениҳоят зиёд буд дар ин маврид ва як қарор биромадагӣ буд ки рӯзи 15 бояд кушода мешид, вале мутаассифона кушода нашида буд ва хушбахтона имрӯз як қарори нави дигар биромадагӣ оиди барқарор кардани сафари роҳи оҳан, яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия шаҳрвандора интиқол додан бо тариқи роҳи оҳан. қарор боз аз ҷониби Федератсияи Россия як бори дигар пешниҳод шуд ки шахсиятҳое ки хоҳишманданд метавонанд ба воситаи роҳи оҳан арзонтар ба Федератсияи Россия сафар кунанд ва дар қарори имрӯза рӯзи кушодашавиш гуфтагӣ шудагӣ нест, вале нархи билетша муқаррар кардагианд ки дар ҳолате ки кушода мешава роҳи оҳан аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, нархи билеташ 10,000 рубла дар бар мегирад ки 10,000 рубл бениҳоят фикр мекунам нархи хубай барои бисёри шахсиятҳое ки ба Россия сафар мекунанд. ахборот ҳамин қадар ба тамошобинони азиз, чунки шумо зиёд савол медоден дар бораи роҳи оҳан ягон ахборот ҳаст, ахбороти нав ё ин ки не. ахбороти нав имрӯз пешниҳод шуд, рӯзи кушодашавиш мутаассифона гуфта шудагӣ нест. ҳамин қадар гуфтагианд ки кушода мешава рӯзҳои наздик ва нархи билетша 10,000 рубл муқаррар кардагианд. аллакай не ки билетҳошам оли фурӯшда биромадагӣ нест. бисёри нафарат боз хато нафаҳмем бирен билет бипурсен барои роҳи оҳан. танҳо муқаррар кардагианд ки дар ҳоле ки кушода мешава роҳи оҳан, нархи билеташ 10,000 рубла дар бар мегирад. дар идомаи барнома саволҳое ки роӣ кардагиен мо кӯшиш мекунем то ҳадди имкон саволҳои шуморо бихонем ва саволи касеро ки агар нахондем узр мепурсем, чунки саволи такрорӣ ба мисли ҳарвақта дар барномаҳои мо хеле зиёд аст. алексей нанависад: салом ака, ҷавоб тен. се бор шид менависам, ҷавоб нест. вид на жителис ва дорум, метавонам аз Россия через Самарқанд ба Тоҷикистон дароям. пешакӣ раҳмат. тамошобинони азиз, дар бораи сафар кардан ба воситаи Ӯзбекистон ба Россия ва ё аз Россия ба воситаи Ӯзбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ин хеле ки рӯзҳое мешавад ки сарҳада полни маҳкам мекунанд, гузашта намемонанд ҳеҷ каса, вале боз ҳаст рӯзҳое ки мемонанд гузаштан. аз Россия Самарқанд биёӣ ва аз Самарқанд вориди Тоҷикистон бошад, ё ки аз Тоҷикистон вориди Ташкент мешавад, баъд аз Ташкент Россия. Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. шаҳзода нависад: салом алейкум ака, саволам ҳамия ки 25 август соати 1:35 душанбе Краснодар парвоз ҳаст. бояд ки ман дар ҳамин парвоз парам, ҷон нестай, дига тамом шидам билетош, ягон раҳи дига нест ки дар ҳамин рейс равам зарурам. як саволи аҷоибае ки дар самолёт ҷон набоша, охир ба маслиҳати матра ҷон наметиҳанд, апаи хоҳарӣ ё ки бародарӣ. алишер одинаев нависад: саломат боши акаи сорбон, аз номи Наврӯзи Яма. салом алейкум Наврӯз, тарам саломат боши. мастер авто нависад: салом алейкум акаи сорбон, бугу ака, медицина хонда тамом кардагӣ дар гаварной аввал ваени билет медоданд. ҳозир чӣ хел шидагӣ? ҳамин боз як звани младши лейтенант қатъӣ медоданд. ҳозир ягон донишгоҳ тра ваени билет наметад дига, яъне ки
пештар дар рафти хониш дарсҳои военни кафедра сар мешид ва военни мехонден, баъдан бо шуморо сбор мебурданд, баъд звания медодану военни билет медоданд, мақсад барое ки шумо военни кафедра хонден. Вале айни ҳол ихе нест. Айни ҳол пас аз буд кардани донишгоҳ барои гирифтани звания ва барои гирифтани военни билет мерен 1 сол хизмат мекунед, баъд шумо соҳиби ҳамин ҳуҷҷат мешед. Фарух Латипов нависа: якай сорбон регистратсия подмосковида боша патенти Москва кунӣ мешавад? Албатта ки мешавад. Подмосковида Москва иҷозат ҳаст, вале ки дар дигар шаҳрҳош агар бошед, мисол дар Питер бошед, Москва дар назар дошта бошед, ин ҳолаташда намешавад. Раҷабалӣ нависа: ассалому алайкум, срочно акай сорбон кӯдаки аз 9 сола то 13 сола метавонад бо падар монад? Аз хонам ҷудо шудам, кӯдакҳо мегӯянд бо падар мемонем, илтимос. Албатта вақте ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагиай синнеро ки фарзанд бояд интихоб кунад, синни 9 солагӣ мебошад. Мисол мегирем, агар процесси судии шумо гузаштагӣ набошад, шумо аз нав дар суд ариза менависонед барои фарзандоро дар тарбияи хитон гирифтан. Баъдан дар вақти процесси судӣ аз ҳамун фарзандо мепурсанд, яъне ки суд рафта истаю, баъд аз ҳамун кӯдакҳо мепурсанд ки бо кӣ мондан мехоҳанд. баъд фарзандҳо ки касеро интихоб карданд, суд ба ҳамун тараф ҳалномаро мебарорад. Муҳаммад Қориев нависад: агар хато накунам, ҳамин рӯз роҳи оҳан кушода шуд. Не, бародари азиз, хеле ки мо дар аввали видео гап задем, фаҳмондем ҳамаша. Худо кунад ки тезтар кушода шава, морам тарафдорем. Сара нависад: брат, саволом навиштум, ҷавоб надодаем. Ба праваи Тоҷикистон дар Россия такси зада мешавад ё ки не? Ба праваи Россия дар Тоҷикистон мошина карда мешавад? Пешакӣ раҳмат, брат. Яъне ки ба праваи Тоҷикистон ту вақте ки вориди Россия мешавӣ, ҳақ дорӣ ки мисол такси неву гашту гузор мекунӣ, мисол ба мошин мегардӣ, кор намекунӣ, ҳақ дорӣ ба праваи тоҷикӣ. Вақте ки ту кору фаъолията сар мекунӣ ба ҳайси ронанда таксист, дар ин ҳолат бояд ту ҳуҷҷати ронандагии ҳамун давлата дошта бошӣ, яъне ки российский права дошта бошӣ бояд. Назриддин нависад: салому алайкум ака, дар бораи амнистия ягон гап намезанӣ дига? Дар бораи амнистия авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон дига ягон ахборот шидагӣ нест ки мо дар борааш гап занем. Ахборот кишид, ҳатман мо ба шумо пешниҳод мекунем, мегем. Дилдора нависад: ассалому алайкум ака, барои харобшавӣ дору дорен? Ман дору надорум. Апа лек ҳамун рақамҳои ширкате ки мо реклама мекунем ҳастай софсавдо, метавонем ки ба ҳамун рақамҳо занг бизанен, ҳама намуди дорура доранд, яъне барои фарбешавӣ, барои харобшавӣ, умуман барои ҳама чиз дору доранд. тавсиятон метавонем ки занг бизанен, хитон пурсем. Тамошобинони азиз, барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дига дошта бошед дар комментария саволотона бинависонед. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.